Ассалому алайкум дӯстони азиз. Подписчикои канали Таҷикстрой. Бо шумо ҳастам устои Муҳаммад. Ина объекти навбатӣ анҷом расид. Хонаи кӯнай Поли канди майсар. Ина бародаро. Ина душкабинаш, услугаи душкабина. Ина бачаҳо часпондан. Ина ванаш. Ина спальня детский. Мерем дальше. Ина зал. Бародаро дастгирӣ кардани канала аётон набурем. Дастгирӣ шумо пешравии мо я лайки ки шумо меҷиқем хела гуфти ёпо ки дар коробони мо беҳбудӣ мешавад. Инаи балкома кухни кардем. Холуш кафел. Мебелчикои бад нестанд. Корошон. Неҷа спальня. И хона духонагай мо мақсад кухниша гирифтем, детский спальня кардем, кухниро балкон кушондем. Инаи спальня шавид. воқеъ дар амони Аллоҳ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Бародаро бо як бор дигар дастгирии канал аётон набурем, лайкай поделитсия кунем. Иншоалло ки дар ҳақтон дуо мекунем. Аллоҳ нигаҳбонтон боша.